ассалому алайкум дӯстон, мардам, бозам тамошобинои канали Саудо ТВ. Ҷамъи хонаҳои равонкардашуда. Дар видеои имрӯза 11.08.2026 сол не хона ва як замине бача азиз. Нархҳо аз 50,000 сомон боло. Курси рубл, доллар, евро рӯи экрани шумо муқоиса кунед, касе ки сум дора равон кунад. Баъдан кадомитонда серьёзни реклама дар кора. Мақсад рекламае ки натиҷаи кор бута. Ҳамун хона ё ки квартирае ки мисол мо қабул мекунем, ҳамун сайтое ки мемонем, агар хона арзанда ба нарх боша бачаҳо, ҳами ди YouTube, ди Instagram, Facebook, TikTok, Telegram да у хона ҳатман савдо мешавад. Хулоса чӣ гуфтанем? Кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен, дар WhatsApp нависен, ҳатто ки омада аз пеша навор мекунем. Навора дӯстон шурӯъ кардем. дӯстони азиз мега ба ман рости гап ана замин лозим, замини холӣ то ба нархи 10,000 сомонӣ. Замин аз кадом тарафа бошад хубтар аст дӯстон? Наздик ба бозорҳо хулоса. Аз шаҳри Бухтар ё ин ки Вахш, аз ноҳияи Рӯдаки, хулоса аз Душанбе низ бошад мега аз 6 то 10 сотиқ. Харидори аниқ ҳаст то 10,000 сомонӣ рости гап зум мераса мегад, об дошта бошад, барқ бошад хулоса. мегзарем ба аввалин замини фурӯши равонкардагӣ дӯстон. Ҳамин як дона сурат қати равон кардан. Нигоҳ кунед, замин ки ҷуда ҳаму хати савз қати ишора кардагай. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Раҷаб Исмоилов, деҳаи Зарнисор, 7.5 сотиқ замин, арзиш 200,000 сомон. Рақамҳои дастишон, рақамҳои WhatsAppшон рӯи экрани шумо боқимонда маълумотро мегиред. мега ки заминмон қарор дора, сертификат дора, яъне ки 100%. ҳамсояҳо ҳамаш хона сохтагӣ, фақат яъне ки мо ҳами ду замини холӣ мондагиай. об свет дора дӯстон, 200,000 сомонаи. адреса бинен, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Раҷаб Исмоилов, деҳаи Зарнисор. кадомитон шиносен ба ҳамин адрес, ина марава дар ҳаминҷа омада замина бихарен. 7.5 сотиқ замин, 200,000 сомонӣ. муроҷиат кунед бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯши равонкардагӣ. квартираи фурӯши равонкардан ки дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар гардиши Мис қарор дорад. болотари бозори Давлат Зафар, яъне ки назди калонтарин балниса, территорияи бозори Сафина. 420,000 сомон, доми 10 этажа, хона дар этажи панҷум, духонагаи 46 квадрата бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ, аз хишти пухта сохта шудагӣ. дар наздикии дом мега бозор, ду мактаби замонавӣ, масҷид, яъне ки аптека. хулоса шароитҳои бениҳоят хубай бача азизо. ҳами территорияи Мис бародаро даттаво ободае ки ба ҳамун хотир дӯстон нархнаво беҳад қиматай. ака мега ки камтарак мега хай сум дар корай, ба ҳамун хотир ҳами 46 квадрата ки ремонтҳои дараҷаи оли қатияй 420 гуфтем, бо муомилаш мекунем. ина дӯстон фикр мекунем ки касе мегира, иншоалло бурд мекуна. боқимонда маълумотро рақамҳои 7097 да аз зуми канали мо занг бизанед, рафта бинем бигирениш. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. баъзе хонаҳоро дӯстон адресошона ҳамин хеле мегем, гӯш кунен. фақат рақамҳои телефоношон гузошта мешавад, полности маълумотоша мехонем. бо диққат гӯш кунед. 220,000 сомон нарх, гирдаш забор, полни маҳкам, 5 сотиқ замин, як хонага, 5 сотиқ замин. хоб 5 сотиқа бо як дархона, гирди хона забор, дарвоза, хоб свет ов дора, заминаш 5 сотиқа. ҳай дӯстон азиз, дар ҷамоати Озодагон, деҳаи Сафедорон қарор дора, яъне ки дар ноҳияи 5 дӯстон фурӯхта мешавад. 220,000 сомонӣ. рақамашон рӯи экрани шумо, боқимонда маълумотро бигиред. ҳамин хеле хонаҳои арзон ай кадом тарафи Тоҷикистон дар кортонед дӯстон.
шумо фақат комментар якнем. мо ҳаракат кан навор мекунем, пешниҳодтон мекунем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае бародари азиз ки 4 сотиқ замин дора бо як хонага ҳая 120,000 сомон нархаш. ина дӯстон марҳамат варианти состарак 120,000 4 сотиқа як хонага. ине ки рақамҳои 4193 барои гирифтани маълумоти бештар оиди ҳами хонаша дӯстон азиз. дар ки ҷое? Дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма. агар ки шумо бидонед ҳамиҷа қарор дорад дӯстон азиз. 4 сотиқ замин қати як хона қати 120 бо муомилаш қати занг бизанед дӯстон пурсон шун. ҳамин хеле дӯстон мисол 120 140 150,000 сомон ай кадом тарафо дар хотон боша комментар кунед. ҳамин одамон моро бисёр тамошо мекунанд. ҳамин касе ки бад дорад дӯстон равон мекунам бо навор мекунем пешниҳодтон мекунем. хулоса ба хотири худтон дӯстон яъне ки комментар якнед. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки дар деҳаи Чиламазор дӯстон қарор дорад. ана нигоҳ кунед, ман мегӯм ки ҷодаи духонага ҳай ҷои обӣ дӯстон, ҷои обдор. ҳама яъне ки дидестен ки маълум ай ҷои обдор. 6 сотиқа ҳая духонага ҳая 220,000 сомона ҳай деҳаи Чиламазори шаҳри Ваҳдат да қарор дорад. фурӯшӣ дар Ваҳдат деҳаи Чиламазор болои ферма обсвет дора ҳуҷҷатҳош ҳастай. яъне ки замин мон мега 6 сотиқаи рақамҳои 21 20 боқӣ монда маълумотро метавонед дӯстон занг зад бигиред. дӯстон лайкотон намонед, дар канал подписатсия кунед. худтон медонед ки пашти ҳар рӯз мо навор даем. хонаҳоро омада аз пеш навор мекунем. иншоалло ки бо ихелда бо хубтаракай дар масъалаи савдошавии хонаҳо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки дӯстони азиз 8 сотиқ замин дора ва як дархона дарвозаи фасон гирди хона забор. ассалому алайкум мардуми хонахар мегам. яъне ки чӣ хел бигӯм дӯстон, хел ба нарх 200,000 сомон алишӣ ба як ҳуҷрага дар шаҳри Сарбанд боша. агар мега алиш мекунем. ин хонаи мо дӯстон ина ки как замин қабулш кунен. иборат аз 8 сотиқ замин ая. хоб 8 сотиқ замин дар Навбаҳор дар Навобод қарор дора. навхонаҳо да болои ду ҳуҷҷатҳои хона сатвоиза фақат алишӣ хеле варианти ака мисол бисёр нашид бад фурӯшӣ хеле алишӣ асан. квартираи фурӯшӣ ҳафтум дӯстони азиз нигоҳ кунед мардорад. ремонтҳош хушрӯак кардагиай як хонага квартира ҳай дар этажи дуюм ай дӯстон. масоҳаташ 29 квадрат дар 31 микрорайон дӯстон қарор дора. як хонага 31 микрорайон дӯстон азиз открытый лестница дар этажи дуюм пушти магазини Ҳамадон доми 5 этаж атавлени дора. ҳама чизош наздикаи рӯ ба рӯи бозорчаи Моҳинав. хулоса дӯстон 29 квадратай 390,000 сомон мега бо иншоалло савдо мешавад дар шаҳри Душанбе. кадомитон да квадрати майда дар корай, яъне ки барои оилаи майдаҳави мисол зану шуво як кӯдак ду кӯдак дорда фикр мекунем ки варианти созай лозим боша занг зарем 390,000 сомонӣ. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар сентрай бародаро. инами хона просто зури бад ғалдагиай. нигоҳ кунеда доми 5 этажай дар сентри ноҳияи Файзобод, яъне ки дар шаҳракаш қарор дора бародари азиза. доми 5 этаж дар этажи сеюм дӯстон мо дорем як хонагаи 40 квадрата бо чизу чорааш фурӯхта мешава фавран дӯстоне ки 310 та бо муомилаш мекунад. доми 5 этаж дар этажи сеюм ноҳияи Файзобод
310 та ремонту дараҷаи олӣ бо ҳама чизош марамат навора тамошо кунед дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки 420 000 сум арзиш дорад. шаҳри бохтар, 4 хонага, 4 сотиқ замин, 4 хона, баня, ҳоҷатхона, об, свет, пастяни хона дар назди балнесаи Қараболо, яки дар вилояти Хадлон, шаҳри бохтар, қурғани пешина, деҳаи Димитрийда қарор дорад дӯстон азиз. арзиш 420 лозим боша пирсон шавед дӯстон азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дӯстон азиз. ҳамин хона дар Душанбе просто хай камтар зуртар ғалтид, арзонтар ғалтид. ман хостам ки ахир дамонам мега ку сабр талх аст, меваи ширин дорад. 2 сотиқа ҳай, 2 хонага ҳай дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Машъал, Риз Савхоз, рақамҳои 51 45 да ҳамин хона лозим боша бигирен. 450 000 2 сотиқа, 2 хонага, кӯчаи Машъали, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе дӯстон азиз. бародари азиз, ами чизе ки бид равон кардан, хоҳиш карден, комментария карден, занг заден, навистен ва ҳатто худмон ёфтем, ҳамаша мондем дӯстон. ман боз ватсап мегзорам, кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен ва рекламаи серьёзни дар кортонай, мисол рекламае ки натиҷа бата, иншоалло ки савдо карда батем, дар ватсап рой кунем, ёки омада аз пеш набора кунем, лайкоро монем, подписатсия кунем. зиндаву сарбаланд бошед.